салом, бачаҳои азиз. Биёед якҷоя рӯи лавҳаро бо расми рӯбоҳак ором медиҳем. Ана ба лавҳаи тайёр худатон назар афканед. Мо ин лавҳаи зеборо чун ҳар вақт аст қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Бачаҳои азиз, биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Барои тайёр намудани лавҳа картони хокисарангро интихоб кардам. Акнун биёед аз қоғази ранги сафед мо ана ин майдони барфпӯшро тайёр мекунем. қоғази ранги сафедро гирифте, қаламро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. Мо корамонро давом медиҳем. Пас аз тасвир намудан бо фломастери ранги кабуд рангу бор мекунем. тасвир карда шуде. Акнун биёед фломастери ранги кабудро гирифте, ба рангу бор шурӯъ мекунем. ана ҳамтар ба назар намоён мекунем. расми майдони барпӯшро пурра рангу бор мекунем. ана ҳаминтар ором медиҳем. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. мо рангу борамонро пурра ба охир расондем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба бурдан шурӯъ мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо пурра бурида ба охир мерасонем. акнун биёед ширешро мегирем. мемолем. саросима нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, биёед якҷоя мо ана ин дарахтони қафои рӯбоҳакро тайёр мекунем ва аз қоғазҳои ранги кабуд ва бунафш истифода мебарем. қоғазҳои рангаро гирифте, дар рӯи он мо расми дарахтро тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. тасвирамонро давом медиҳем. расми дарахтро пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. ҳаминтар мо пурра тасвир мекунем. акун дар ин ҷо мо шохаҳои дарахтро нишон медиҳем. ана ҳаминтар пурра мекунем. бачаҳои азиз, акнун биёед расми дарахтро мо бо қайчи мебурем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мебурем. расми дарахтонро пас аз бурида шудан бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. мо расми дарахтро қариб бурида ба охир мерасонем. эҳтиёт карда мебурем. ана расми дарахтон пурра тайёр шуданд. акнун биёед онҳоро рангу бор мекунем. мо аввал фломастери ранги ҷигариро мегирем. шохаҳои дарахтро ба назар намоён мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. дар вақти рангу борамо мо саросима намешавем. ана ин шохаҳои дарахтро ҳам ба назар намоён кардем. акнун биёед фломастери ранги кабуди пастро мегирем. барфҳои дарахтро нишон медиҳем. ана ҳаминтар мо рангу бор мекунем. пурра мекунем.
дар вақти рангу борамон саросима намешавад. эҳтиёт карда рангу бори дарахтонро мо давом медиҳем. бачаҳои азиз, биёед якҷоя бо расми тайёри дарахтон рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. ин расми дарахтро мо дар инҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр. дарахти дуюмро мегирем, ба он мо ширешро мемолем. ана инро мо дар инҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр. дарахти ранги кабудро гирифтем, ба он мо ширешро мемолем. бо расми дарахтон мо рӯи лавҳаро оро додем. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо тораф-пурратару зеботар мегардад. худатон ба он зеҳн монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги норинҷи баланд мо ана ин рӯбоҳаки зеборо тайёр мекунем. коғази ранги норинҷиро гирифте, дар рӯи он мо тасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. мо тасвири рӯбоҳакро аз гӯшҳои он шурӯъ намудем. акнун мо гарданашро тасвир мекунем. чеҳраашро пурра мекунем. акнун мо баданашро тасвир мекунем. на ҳамин тавр саросима нашуда эҳтиёт карда мо корамонро давом медиҳем. пурра мекунем. акнун пойҳояшро тасвир мекунем. дар вақти тасвирамон саросима намешавем. мо тасвири рӯбоҳакро давом медиҳем. пурра мекунем. акнун мо думашро тасвир мекунем. бачаҳои азиз, биёед расми рӯбоҳакро бо коғазҳои ранга ором медиҳем. аввал коғази ранги сафедро мегирем, зери гардани рӯбоҳакро тасвир мекунем. қаламро гирифтем, ба кор шурӯъ намудем. зери гарданашро мо пурра тасвир намудем. акнун нӯги думашро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. акнун биёед коғази ранги зардро мегирем, чеҳраи рӯбоҳакро тасвир мекунем. паса тасвир намудан бо қайчи мебурем. ана ҳамин тавр. дар инҷо мо чашмашро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. акнун бер бачаҳои азиз, чизҳои тасвир кардаамонро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифте, ба бурдан шурӯъ намудем. саросима нашуда эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба расми рӯбоҳак мечаспонем. биёед бачаҳои азиз, якҷоя бо чизҳои бурдаамон расми рӯбоҳакро ором медиҳем. мо ширешро мегирем, мемолем. саросима нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун мо зери гарданашро ором медиҳем. ба он мо ширешро мемолем.
саросема нашуда эҳтиёт карда мо расми рӯбоҳакро қисман оро доде. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар мегардад. Акнун бед мо думашро пурра мекунем. ба коғази ранги зард ширешро мемолем. ана ҳамин тар. дар вақти часпонда мо саросима намешавем. ана ҳамин тар мо думи рӯбоҳакро оро медиҳем, пурра мекунем. акнун нӯгашро бо коғази ранги сафед оро медиҳем, пурра мекунем. ба он мо ширешро молидем. ана ҳамин тар мечаспонем. ана ҳамин тар. бачаҳои азиз, биёед якҷоя расми рӯбоҳакро бо фломастер рангу бор мекунем. Фломастер ранги сиёҳро мегирем, ба рангу бор шура мекунем. эҳтиёт карда рангу бор мекунем. мо рангу борамонро давом медиҳем. акнун бинияшро рангу бор мекунем. акнун бед мо чашмашро ба назар намоён мекунем. ана ҳамин тар. дохили чашмашро ҳам пурра мекунем. миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. чеҳраашро пурра мекунем. дар вақти рангу бор мо саросема намешавем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар мегардад. бачаҳои азиз, дар вақти рангу бор саросима нашавед. зери гарданашро ҳамо рангу бор мекунем, пурра мекунем. ана ҳамин тар. акнун мо ана пойҳои рӯбоҳакро ҳам пурра мекунем. ана ҳамин мо пойҳои рӯбоҳакро ба назар намоён мекунем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. падару модарони азиз, ҳар он коре ки мо мекунем барои фарзандон аст. аз шумо хоҳиш дорем дар паҳлӯи онҳо бошед, ёрӣ расонед ва якҷоя эҷодкорӣ кунед. ҳаминтар мо рангубори рӯбоҳакро давом медиҳем, пурра мекунем. рангуборамонро давом медиҳем. гирди думи рӯбоҳакро оро медиҳем, пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, тора пурратару зеботар шуда истодааст. дар вақти рангуборамон саросима намешавем. акнун мо расми рӯбоҳакро бо қайчӣ мебурем. қайчиро гирифтем, ба бурдан шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем. дар вақти буридан мо саросима намешавем. эҳтиёт карда гирди думашро мебурем. расми рӯбоҳакро пас аз бурида шудан бо кӯбиҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана бачаҳои азиз, расми рӯбоҳак пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед бо кӯбикҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. кӯбики якумро мо дар ин ҷо мечаспонем. боз мо ширешро мемолем. кӯбики дуюмро мечаспонем. ба кӯбикҳо мо ширешро мемолем. бо расми
рӯбоҳ мо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ана ҳамин тар. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо бо расми рӯбоҳ боз пурра гардид. худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. акнун биёед аз коғази ранги кабуд мо ана ин дарахтони қатори пешро тайёр мекунем. коғази ранги кабудро гирифтем, қаламро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. бо қалами оддӣ тасвири расми дарахтро давом медиҳем. ана ҳамин тар. пас аз тасвир намудан бо фломастерҳои ранга рангу бор мекунем. акнун мо шохаҳои дарахтро нишон медиҳем, пурра мекунем. акнун биёед мо фломастери ранги ҷигариро мегирем. шохаҳои дарахтро аввал рангу бор мекунем. ана ҳамин тар ба назар намоён мекунем, пурра мекунем. ана нигоҳ кунед тора пурратару зеботар шуда истодааст. акнун фломастери ранги кабудро мегирем. барфҳои дарахтро нишон медиҳем. ана ҳамин тар мо рангу бор мекунем, пурра мекунем. пас аз рангу бор намудан бо қайчи мебурем. мо ҳамин тар рангу борамонро давом медиҳем. рангу бори расми дарахтро мо ба охир мерасонем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана бачаҳои азиз, расми дарахтон пурра тайёр шуданд. биёед онҳоро бо кӯбиҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро мегирем, ба расми дарахт ширешро мемолем. ширешро молидем, кубикро часпондем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ин расми дарахтро мо дар ин тараф мечаспонем. ана ҳамин тар. дарахти дуюмро мегирем, ба он мо ширешро мемолем. кубикро мечаспонем, ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар бо расми дарахтон мо рӯи лавҳаро оро додем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. мо ин лавҳаҳои зеборо бо расми рӯбоҳакон чун ҳар вақт аст коғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунҷа ба охир расид. мо бо шумо хайр хуш мекунем. хайр шод бошед.